ин тӯҳфая шавҳарама хешошон кай буд аз Омск омадаги будан, намина овардаги будян, нав мо ҳозир овардан додан тӯҳфая. Чӣ мегӯяд тӯҳфа соҳибаша ёфт. Бениҳоят чӣ мегӯяд конструктори нағз, қати магнит, ина магнитош байни якдигариш мечаспа. Ҳар хела вайёра фигураҳора мисолам хеле самолёт, кораблик, инҷа чиҳо ҳаста, хонача, ҳар чӣ сохта аз ин мешавад. Бениҳоят конструктори нағз. Ина магнитни конструктор нависондагӣ. Инако дарунша мекушоем, қати шумо мебинем табирала ҷамин хурсандӣ кардаиста ки дадом овардаги барои ман овардааст гуфта. Кушодани коробкашам аллакай маълум чизи вай чизи хуб. Дохилаш мегирам. Хеле чоркунҷа дорад, чанд хел цвет. Инҷозир мебинем яктои дигар. Инаминҷаба нависондагӣ 3 кунҷаш 17 дона, 4 кунҷаш хеле ҳамаша нависондагӣ чанд донагӣ ҳастай. Ин акнун ин аз 3 сола боло ба нависондагӣ. Тамир аллакай ба кушодаша сар кард. Бачаҷа хурсанд меша. Бача оҳиста-оҳиста фигураҳои ҳархела доштааст. Ин аз 3 кунҷа. ин тамира гуфтам ки рав аз боло пӯшида биё яктаи майкаи дигар аз майкара чапана пӯшида. Аз болои майка пӯшидааст. Ман намем ки жемфир тапӯш гирифтааст, майка пӯшидааст омадааст. Тамир осторожно. Озҷа ман мекушам, боз нишон метиҳам. Ана ман сёмка накардам, рости гап кушодем. Нам хали 4 кунҷа. Ман хиёл кардам сёмка кардам, накардам. Ана инҷа 3 кунҷа, 4 кунҷа. Нами хали 3 кунҷаи калонтар. Инҷа бо ин хали вайёш аста. Ина ба фикрам ягон чибам буд лозим барои сохтанаш. Нам хали барои мисол ранг ҳархела, ина мисол сурх, кабуд. Барои рангам истифода барӣ мешавад. Мисол рангҳои омӯхта. Моқати тамирлан рости гап рангҳои омӯхташа мечине ки ёд гирад. Инам чизи бениҳоят хуб. Ина мисол кабуд. Ин тарафаш мисол сурх. Насиб бошад боз қати ҳамина машқ кунем, мумкин тезтарак ёд гирад. Ранга омӯхтанаш бениҳоят қиён шудааст. ин Фотимахон инҷа ба худашон сохтосиян, гирифтиян, дӯстдори бозӣ. Ам хали духтаро бениҳоят тӯҳфаи хуб. Инҷа бо карточка доштааст. Ин англисӣ 0 нависондагӣ. Баъд мекушоем даринча бинем ки чиҳо дошта бошад дар нивра. Инҷа мо якта самолётша сохтем. Ина аку мо ба диди худ мо сохтем. Ина инҷа самолёт як дона буд, ароямон дид карда моам самолёти худмона сохтем. Қати тамирлан Фотимахон қар кара брафтан. Инҷаш монд. Ина қати кӯдакҳо бениҳоят чизи нағз. Хай худамам завқ карда қати инҳо неки рости гап сохтам. Салом ба ҳама. Фикр мекунам ҳама каса нағз ҳастен. Имрӯз бошад дерам шуда бошад. Аллакай сентябр камтар чӣ мегӯяд имрӯз аллакай 9-10 сентябр. Мо нав помидору бодарин гирифтем ки чӣ мегӯяд зимистон ба захира кунем, чунки камтар даводави документҳо кати вақт наёфтем. Бо камтар маззамон нашуд. Аз ҳамин сабаб дер кардем. Помидора 35 рубли гирифтему. Бодринга 65 рубли. Ино ман наку маринавад мекунам. Ин камтарашам инашам маринавад мекунам. Ҳамаша якҷоя. Бо ҳоли насиб бошад камтара гирифта чӣ мегӯяд аджикам хали мекунам. Ин акнун бодринга тар кардам аввал. Инам хали материал кати мешумин парда кати. Агар кати хали набошад, агар губка кати шоима мешавад. Губка набудам ман хали гирифтам. Инам нағз тоза мекунад. Хали ози ҳамашам хе хушро нағз мешум, тоза мекунам. Сахт мемолам ки мисол чиркоем хе рӯш ва камтарак химияҳои рӯш камтар буравад. Агар кати баъд 4 соат камаш, ман вақти бисёр ки надорам, 4 соат тар карда мемонаму баъд бонкаҳо ба маҳкам мекунам.
инаш шудан тар карам. Намиқа шуд, инаш акташ бочкаба. Ҳоҷи ино тар хӯрад агар, баъд то ино тар хӯрдана, ман ҳоҷи банкаҳои тайёр мекунам. Баъд аз тайёр карда шудан, баъд боз хаз насиб бошад нишон медиҳам. Ҳозир бояд кӯдакҳои обедшон атиям аввал. Баъд навбати ино то дам гирифта наша. Ина инҷа тезака камераванда картошка тайёр кардатиям ва картошка гуфт. Инҷа барои худ мо чӣ мегӯяд шулаям не шӯрбо мегӯем ки халиам хали. Инҷа барои камеравам ин тезанда тайёр меша. Камтарак тафт метаму болошка баъд камтарак шир меандозам. Я мепазӣ мепазад. Инҷа ҳозир чеснока тайёр мекунам. Анамоқи як гала чӣ мегӯяд бодаринги гирифтагим би 3 кило бодаринг ба 4 та банка мондааст. Шавҳари ман ҳамаи гирифтиян тақсим кардаям. Анакума инҷа чеснок вай мекунам. Мондагишба бо чӣ мегӯяд бо харидем на ин намерасад рости гап азанам. Агар ман бехабар ҳамаша гирифтиян тақсим карда додиян 4 дона бонка мондааст. Аммо камтар дига инҷа гирифтем 6 дона дига харидем. Наку хай расид нарасидагиоша ҳозир боз чӣ мегӯяд ғайр аз ин бонка мумкин ки ина ҳамин флакчаба ҳамаша тар кунам. Ина банкаҳоя охирон банка болошба вай кардам. Ина меқа банка мисол вай кардам. Ин аллакай иноя дуюм обаша рехта шудам. Дуюм обаша рехтам. Ина меқа чанд банка шуда ки ҳисоб накардам рости гап. Инҷа банкаҳоя дуюм обаша рехтам. ҳозир ин пеша маҳкам мекунам. ҳоли оқибша маҳкам накардам. Кам ман болошба инам хали помидор мекунам ки напартод гуфта. Баъзе одамо метавонанд, лекин ман амин помидор кати фақат вай мекунам ки напартод бонкаҳо гуфта. Хай меҳнати карагим ба намиқа бонка шуд. Инҷа якта бочка ёфт. Наимба бо вай кардам. Ина бонкаҳои маҳкам карда шудем. Яктай бонкаи дигаш мондагӣ. Кадомиш овозаш буромадааст. Ябур мебинам ку. Ина дам карда мондам. Аку камтарак саҳар ба фикрам ё саҳар то обеда мекушом, баъд гирифта мемонам. Боз насиб бошад нишон медиҳам. Ойнака кушода аку камтар корам шуд. Бегоҳӣ ба ягон чиз кунам гуфта авқот тайёр. Бегоҳӣ ба ягон чиз кунам гуфтам монда шудам бениҳоят. Ҳам хали гуфта шавинам хали гуфтам якдам ойнака кушода ҳаво кашида шинам ки камтар ҳавоям хунук шудагӣ. бениҳоят камтар маъзи худамам нашуд. намиқа ҳозир аку омадем гуфтам имрӯз захираҳои зимистон накунем, баъд бо хона равем. дусе рӯзи дига камтар дига нағз шавем, боз мебиёем. хали ҳозир ҳама ҷо аллакай ҳосилҳои ғундошта шудагӣ. хали ойна хай беруна тамошо карда мешинем. хиштоманам фақат нақл мекунанд ки модарам ҳаминҷа ойна ба шита мана ҳамун дара нигоҳ карда мешиштанд ки кай ман мебиём гуфта. Кай ман мебиём гуфтам шавҳарам омадосиянд.
اینجا امروز کم ترک پمیدور موندگی پمیدوره گفتم محکم کنم که برای زمستان هر یک این در کار میشد. حاضر بسیار مثال گپ ذخیره کردمانیم برای زمستان به نهایت نقض میشد. کمتر میخریم راستی گپ برای مقا کمتر گفتم برای زمستان از پمیدورم برای اینکه اویله ما پمیدور بسیار نقض میبینن. برای مقا پمیدورم گفتم ذخیره کنم غیر از بادرینگ. هم خیلی عادی بسیار چیز نه. قلمفور پامیدور کمترک زونتیک укроп чеснок хрен بعد горошек чеснок کمترک ам خیلی فقط болгарский چیزم گفت перец айдам бровардям نه انداختم سروسیما مهمان می اومده که بود برای مقا نه بانکومم وای کردم از آب ریخته موندم یک بار آب میریزم بعد از 20 минут обаша мепартому дуюм оба рехта баъд аз он маҳкам мекунам. барои зимистон нағз меистад намеқа ҳозираш ба кори имрӯза.